тамошобинози ма дар ҷумъа бозорум. имрӯз барои сёмка омадам барои канали дигарӣ, вале савдогаро чун нестанд. имрӯз борон борида буда. ҳамҷоя мебели беҳад хушро дидам. барои сёмка гуфтам ака шумо дар нишон метиҳам, абзор мекунам. афсус савдогараш нест, нархшам навистагӣ нест ки мисол ақалла нархша нишон тиҳам то на. ҳозиам хе як бор пара карда нишон метиҳам. бинед касе ки дар кор боша, дар Тоҷикистон бошед, омада як маротиба хитон аз наздик тамошо кунед. Анами шкафш мада маъқул шед, шкаф купе диде ҷашам хе замшавияй аҷоиб фасон. як тараф шоиная, як тарафшам хе замшави дизайн кардагӣ беҳад хушрӯ. ино бошан нархҳои мисол вайш асосиш шояд ки як тақрибан як 12-13 ҳазор сомонай. наке меҷа дар ҳамин боша нархаш мумкин ки 7 ҳазор боша. ҳамхе примерна да тумбучкошам хе нижни омадагиай. хе дӯстони азиз, ҳанами стулора гуфта будам, хостум инорам нишон тиҳам, вале чӣ хеле ки мебинед савдогарош нестай. ина офисный ҳастай, ана ина мудо ҳастай. барои барни гуфтан чӣ гуфтан, ам хеле стул. хулоса абзора нигоҳ кунед, шояд ма бо пага биём, пага ҳаво нақстар шава, баъд омада аз иҷа видео мекунам. нархош качи шумода як бор ҳамаша нишон метавам. ина стенкаи сафед астай. касе ки стенка дар кор боша, иҷа стенкаям астай, ҳама чи ҳаст.